Айна дӯстои азиз, модарои сафед, шумо до барори кор. Гуфтам ко омадам инам кор меёфтам. Кинои ҷурагӣ то охира ёфтам. Зинда бошед, таваккалтон бах Худо. Иншоалло ки дар Тоҷикистон мо мехӯрем. Ана дӯстони азиз, аллакай омадем дар Красный площадь. Медарем тамошо мекунем, ҳаловат мебарем. Чиста барои шумо. Ҳол мемедарем ки бисёрот мегӯянд ки эй нав дидай не. Чизое ки ман дидагим ақлтон намегири ахелтаву не ки ман ки бо як тамошо ҳаловат. Ман ҳар соле меом, ду бор ҳаминҷа меом. Нав икарат ба метро омадам. Рафтем ман ки тамошо мекунем. Қобишо чияи? Қобишо чияи? Самбуза пазак. Нигоҳ бо намак мерехта мерафта.